меҳрибон нигоҳ кунед. Новобаста аз оне ки ман 49 сола ҳастам, ҳам кори бозора мекунам. Бисёри шумо мегӯед ки фарзанд доред, успед намекунед. Лекин манам набира дорам, рафта набира мевонам. Ва ғайр аз ин корое ки ман мекунам, бо кори компанияи Фаберлика мекунам. духтарои азизу меҳрибон, ман ба ҳамин калонсолим золатой директор ҳастам. шумо ҷавонед, агар ман ҷавон мебудаму мисли шумо, мисол ҳамин қадар фикру ақидаи ҷавонӣ медоштам, бовар кунед духтаро, мумкин ман дар чӣ қадар званияҳои баландтарин будам. Барои ҳамин, барои кори мо баҳона ҷустан ин просто як чӣ хел фаҳмонам неактивни будани занҳои тоҷика нишон медиҳад.